Салом, бинандагони азиз. Тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳон аз студияи марказии Радиои Озодӣ тақдими шумо мешавад. Ман Шалои Гулхоҷа ҳастам дар хидмататон. Дар барнома имрӯз, 2 декабр, ин мавзӯъҳоро дорем. Садҳо муҳоҷири тоҷик дирӯз бо кӯмаки созмонҳои байналмилалӣ тавассути роҳи заминӣ аз марзи Қазоқистон ба Ӯзбекистон ба ватан омаданд. Баҳси тухм дар парлумон ва ё чӣ гуна шикояти болоравии яке аз хӯрокҳои асосии тоҷикон то ба гӯши вакилон расид. Всё подорожало, яйца 12. Ҳама чиз гарон шудааст. Пештар 30 дона тухм 12 сомонӣ буд, ҳоло ба 34 сомонӣ баробар шудааст. Садои сарбоз куҷо шуд? Мақомот наваскарро бемор мегӯянд, пайвандон исрор меварзанд, ки ӯро лату кӯб карданд. Мега, мара заданд, дар сарам бисёр заданд, мега, дар дилам заданд, мега, гуфтан, меги, як касда тарсондан ма, мега. Созмони ҷаҳонии муҳоҷират барои интиқоли боз 376 муҳоҷири бандмондаи тоҷик ба ватан кӯмак кардааст. Ин шаҳрвандони Тоҷикистон рӯзи 1 декабр аз гузаргоҳи Жибек Жӯлӣ, воқеъ дар марзи Ӯзбекистон ва Қазоқистон, бо роҳи заминӣ интиқол ёфтанд. Ба қавли созмон, муҳоҷирони ҷамъшуда асосан аз Қазоқистон буда, бо ҳадафи гузаштан аз марзи Ӯзбекистон саргардон шуданд. Созмони ҷаҳонии муҳоҷират мегӯяд, моҳҳои охир дар маҷмӯъ барои бозгашти наздик ба 3000 муҳоҷири тоҷик мусоидат шудааст. Дар ҳамин ҳол, Оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон имрӯз рӯйхати парвозҳои чартериро аз Русия ба Тоҷикистон эълон кард. Тибқи он, то охири моҳи декабр ширкати Сомон Эйр беш аз 140 парвози ғайринақшавиро анҷом медиҳад. Болоравии нархи тухм дар як моҳи ахир имрӯз дар парлумони Тоҷикистон баҳси доғеро барпо кард. Арзиши ин нави ғизо ахиран то 25% баланд шудааст. Мақомоти хадамоти зидди инҳисорӣ гузориш доданд, ки тибқи таҳлили онҳо сабаби болоравии тухм қиматшавии маҳсулоти содиротӣ аз хориҷа аст, аммо на ҳамаи вакилон ин далелҳоро қабул доранд. Барод Юсуфӣ дар иҷлосияи Маҷлиси намояндагон ва шоҳиди баҳс буд. Абдулмаҷид Муъминзод, раиси хадамоти зидди инҳисорӣ, ки тарҳи тағйиру иловаҳо ба қонун дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагонро муаррифӣ мекард, сабаби болоравии нархҳо, аз ҷумла нархи тухм дар як моҳи ахирро ба омилҳои беруна марбут донист. Ба қавли Муъминзод, таҳлилу мониторингҳои анҷомдодаи ин ниҳод дар бозору корхонаҳои мурғпарварӣ нишон додааст, ки хароҷот барои парвариши мурғ боло рафта, сабаби афзоиши қимати тухм шудааст. Новобаста аз он ки аз имтиёзҳои андозии гумрукӣ бархурдор аст, арзиш дар бозори хориҷа бениҳоят қимат шудагӣ аст. Бархе вакилони парлумон далелҳои пешовардаи раиси хадамоти зидди инҳисорӣ дар мавриди болоравии қимати тухмро зери суол бурда, далел оварданд, ки 90 дарсади хӯроки парранда, аз ҷумла ҷуворимакка, гандум ва дигар зироот, дар дохили кишвар парвариш мешавад ва танҳо 10 дарсадро аз хориҷи кишвар ворид мекунанд. Хуб, сохтори шумо ягон назорат, калкулятсия бо, масалан, ҳамкорӣ бо коррупсия, прокуратура ва дигар мутахассисон, масалан, аз палата ҳисоб метавонанд ягон чиз пешниҳод кунанд, ки, масалан, шумо дар якҷоягӣ бо мутахассисо рафта тафтиш кардед? Раиси хадамоти зидди инҳисорӣ дар посух гуфт, ҳамкорӣ бо дигар ниҳодҳо дар масъалаи назорати нархҳоро пешбинӣ кардаанд. Аммо ин дар ҳолест, ки болоравии қимати як дона тухм аз 70-80 дирам то 1 сомонию 20 дирам сокинонро сахт нигарон кардааст. Всё подорожало, яйца 12. Ҳама чиз гарон шудааст. Пештар 30 дона тухм 12 сомонӣ буд, ҳоло ба 34 сомонӣ баробар шудааст. Кор ба куҷо рафта истодааст? Лекин фабрикаҳои мурғпарварӣ сохта истодаанд. Ҳамаи чиз қимат шудааст, тамоми чиз: орд, картошка, ҳама чиз гарон шудааст. И картошка, и моркошка, всё подорожало. Солҳои ахир мақомот аз афзоиши фабрикаҳои мурғпарварӣ ва истеҳсоли ба маротиби тухми мурғ гузориш медиҳанд. Аксари ин корхонаҳо ба хотири афзоиши тавлидоти гӯшту тухми мурғи дохилӣ ва коҳиши воридоти он аз хориҷи кишвар имтиёзҳои зиёдеро ҳам дарёфт кардаанд. Рӯ меорам ба мавзӯи дигар. Волидони як сарбозе дар Тоҷикистон иддао доранд, фарзанди онҳоро ҳамагӣ баъди ним моҳи хизмат дар ҳолати вазнин дар беморхонаи бемориҳои рӯҳии ноҳияи Рӯдакӣ бистарӣ карданд. Наздикон мегӯянд, ҳоло ин сарбоз аз гап мондааст ва танҳо бо имову ишора суҳбат мекунад. Сабаби ба чунин ҳолат гирифтор шудани сарбозро хешовандон ба бадрафторӣ дар артиш нисбат медиҳанд. Тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. Абдуманнон ҳар рӯз барои дидани бародараш ба беморхонаи рӯҳӣ меояд. Додари ӯ Баҳовиддин Юсупов баъди чанд ҳафтаи хидмат дар артиш аз қисми ҳарбӣ ба ин беморхона оварда шудааст. Наздикони ӯ мегӯянд, касе аз масъулин намегӯяд, ки ба Баҳовиддин чӣ иттифоқе рух дод. Сарбоз бо имову ишора ба пайвандонаш дар бораи ҳодисаи ба сараш омада каме иттилоъ додааст. Ба гуфтаи бародари сарбоз, додараш аз оби ҷӯшида сахт метарсад ва тахмин мезананд, ки даҳони ӯро бо оби ҷӯш сӯзондаанд. Маънои гапош мега, мара заданд, дар сарам бисёр заданд, мега, дар дилам заданд, мега, гуфтан меги як кас тарсондан ма, мега, гуда гап зада наметавонад, дар ин ҳолат набуд, сараш травмаам буд. Абдуманнон мегӯяд, онҳо ҳафтаи пеш аз вазъи бародараш огоҳ шуданд. Падар барои аёдати сарбоз ба қисми ҳарбӣ рафт ва ӯро дар он ҷо пайдо накард. Баҳовуддин аллакай чанд ҳафта боз дар хизмат набудааст ва касе ҳам хонаводаро аз ҳоли ӯ хабардор накардааст. Хабарнигорон тавонистанд, ки Баҳовуддинро дар беморхонаи рӯҳӣ аз наздик бубинанд. Омадем, ҳоли ира дидем, охи мо хеле рӯй накарда будем, соқ саломат буд, хат травмаам дошт, касалам буд, травмаи пишти сараш задагӣ будам пештар. Пайвандони сарбоз мегӯянд, ки вазъи сиҳатии Баҳовиддин пеш аз ҷалб шудан ба сафи артиш ҳам чандон хуб набуд. Ба гуфтаи онҳо, ҳуҷҷатҳои зарурӣ ҳам дар бораи бемор буданаш ба масъулин пешниҳод шуд, аммо пизишкон хулоса доданд, ки ӯ сиҳату саломат аст. Дар қисми ҳарбӣ мегӯянд, ки сарбозро касе латтукӯб накардааст ва ӯ бо ҳамин ҳолат ба хизмат омада буд. Аммо ба суоли ин ки пас чаро ҷавони носолим ба сафи артиш қабул шуд, онҳо посух надоданд. Дилрабо Самадова, раҳбари дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ, мегӯяд, дар аксар ҳолат дар қисмҳои ҳарбӣ наваскарон мавриди латтукӯб ва зӯроварӣ қарор мегиранд. Ин аввалин ҳодисае нест, ки сарбоз дар ҳафтаҳои аввали хизмат мавриди латтукӯб қарор мегирад. Ҳолатҳое ҳам буданд, ки сарбоз дар рӯзи аввали хизмат кушта шуд. Ин як навъ шиносоии бераҳмона аст. Ин як анъанаест, ки аз зиндон ба артиш гузаштааст ва онро пазироӣ менамоянд. Ба дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ аз наздикони сарбозон соли тақрибан то 1000 шикоят мерасад. Аксарият аз қонуншиканиҳои хурд ва сарбозшикор ё аблава шикоят мекунанд. Баъзе аз шикоятҳо аз волидони сарбозоне аст, ки дар хизмат осеби ҷиддӣ диданд ва ё ба марг расиданд. Но в год мы получаем от 10 до 15 дел, у которых очень серьезный исход. Это когда или доведение... Дар як сол мо аз 10 то 15 парвандаи ҷиддӣ мисли ба худкушӣ расонидан ва куштори сарбоз дорем. Ҳолатҳое ҳам ҳаст, ки сарбоз бояд ба далели осеби ҷиддӣ гирифтан дар қисми ҳарбӣ нигоҳ дошта нашавад. Ман фикр мекунам, қазияву парвандаҳои зиёди дигаре ҳастанд, ки дар чордевори қисмҳои ҳарбӣ нигоҳ дошта мешаванд. И те дела, которые можно решить внутри воинских частей, они остаются там. Исботи далели дедовщина ё бадрафторӣ нисбат ба сарбозон ниҳоят мушкил аст. Дилрабо Самадова мегӯяд, ҳатто дар ҳолати марги сарбоз ҳам дар мавридҳои хеле кам нафари гунаҳкор ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Абдуманнон Юсупов, бародари сарбозе, ки аз қисми ҳарбӣ ба беморхонаи рӯҳӣ афтодааст, мегӯяд, то охир талош хоҳанд кард, ки ҳақиқат рӯи об барояд. Аммо ҳоло барои ӯ ва хонаводааш муҳимтар аз ҳама ин аст, ки Баҳовиддинро зудтар аз бемористон ҷавоб диҳанд. Имрӯз Радиои Озодӣ вобаста ба ин қазия аз Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, ки Юсупов дар воҳиди низомии зери ин сохтор адои хизмат мекард, вокуниш гирифт. Кумита иддаои латтукӯб шудани сарбозро рад мекунад. Дар посух омадааст, вақте ҳолати ҷунунӣ ва рафтори номуносиби сарбоз ба мушоҳида расидааст, ӯро ба бемористони рӯҳӣ интиқол доданд. Вале кумита тавзеҳ надодааст, ки чаро сарбоз аз гап мондааст. Гузашта аз ин, кумита мегӯяд, Юсупов соли 2014 барои авбошӣ маҳкум шуда буд. Пас чӣ гуна сарбозе, ки ҳам бемору ҳам ҷинояткор будааст, ба артиш роҳ ёфт? Саволест, ки посух мехоҳад. Як узви баландпояи ҳизби ҳокими Фидеси Маҷористон, ки бар зидди сабти расмии издивоҷи ҳамҷинсгароҳо будааст, ҳафтаи гузашта баъди боздошташ дар як ҷамъомади ғайриқонунии ҳамҷинсгароҳо эълон кард, ки аз мақоми вакили Парламенти Аврупо ба истеъфо меравад. Ҷузъиётро дар гузориши навбатӣ мебинем. Жеф Сайер, вакили парлумони Иттиҳоди Аврупо аз Маҷористон, рӯзи якшанбеи гузашта аз мақомаш истеъфо дод. Ин тасмимашро ӯ ба хастагӣ аз муборизаҳои сиёсии ҳаррӯза рабт дода, таъкид кард, баъди мулоҳизарониҳои дуру дароз ба чунин хулоса расидааст. Аммо 2 рӯз пеш аз ин маълум шуд, ки Сайер баъд аз оне дар як маъракаи фаҳшо дар Брюссел боздошт шуд ва ба истеъфо меравад. Рӯзи 27 ноябр сокинон ба идораи полис аз ғалоғула аз як тарабхона шикоят карданд, дар ҳоле ки бинобар афзоиши ҳолатҳои сироятёбӣ ба коронавирус баргузор кардани шабнишиниҳо пас аз соати 10 шаб манъ шудааст. Нозирони полис, ки ба ҷои ҳодиса омаданд, дар ин тарабхона 25 марди лучу урёнро пайдо карданд. 2 тан аз онҳо шиносномаҳои дипломатӣ доштанд. Ба гуфтаи полис, Сайер талош кард, ки тавассути тиреза гурехта пинҳон шавад, аммо муваффақ нашуд ва боздошт гардид. Дар борхалтаи ӯ нозирон ҳабҳо, таблеткаҳои экстазиро пайдо карданд. Баъд аз оне ки маълумот дар бораи шабнишинӣ ва алоқаи ҷинсии ҳамҷинсгароён расонаӣ шуд, ин вакил эътироф кард, ки дар он ширкат дошт ва барои нақзи қонуни карантина узр пурсид. Дар ҳамин ҳол исрор меварзад, ки маводи мухаддир истифода накарда буд ва ба нозирони полис ҳам пешниҳод кард, ки ҳозир аст аз санҷиши тиббӣ гузарад, аммо кормандони полис ин пешниҳоди ӯро рад карданд. Ин ҳодиса дар зодгоҳи вакили Иттиҳоди Аврупо вокуниши зиёде ба бор овард. Сайер узви ҳизбӣ дар Маҷористон, ҳокими муҳофизакорони Фидес ва яке аз ҳампаймонҳои наздики нахуствазир Виктор Орбан аст. Соли 2010 бо ширкати бевоситаи ӯ дар конститутсияи Маҷористон тағйирот ворид карда шуд, ки мувофиқи он никоҳ танҳо иттиҳоди марду занро эътироф мекунад. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Дар ҷануби Тоҷикистон солёни тӯлонӣ ҳазорҳо туркмантаборон зиндагӣ мекунанд. Ин мардум мегӯянд, дар замони авҷи коронавирус ба кишоварзӣ машғул буданд, то ҳосилашон зиён набинад. Вале ин вабо роҳҳои онҳоро баст ва аз дидорбинии наздиконашон дар Туркманистон маҳрум намуд. Мумин Аҳмадӣ дар бораи рӯзгори туркмантаборони ноҳияи Дӯстӣ гузориш таҳия кардааст. Рафта меомадем. Туркмантаборони Тоҷикистон афсӯс мехӯранд, ки роҳҳо бастаанд ва онҳо барои дидани наздикони худ ба Туркманистон рафтан наметавонанд. Хоҳар ва бародарони Абдулазиз Анақулов, ки дар бемористони марказии ноҳияи Дӯстӣ ҷарроҳии кӯдакон аст, дар давраи ҷанги шаҳрвандии солҳои 1990 ба Туркманистон кӯчида он ҷо зиндагӣ мекунанд. Ду акай, як хоҳарам Туркманистонда, ай оилаи мо. Ин зиндагӣ яка. Ҳамон вақт ҳам хеле шуд, бисёрон рафтанд, бисёрон гашта омаданд, баъд ҳамин ҷода бо кору фаъолият кард истодааст. Чӣ омадана ҳозир раҳо маҳкам ҳай ба сабаби маълум охир коронавирус ковид-19 қатӣ. Так раҳ хуй буд, рафтомад осон буд. Рафта меомадем. Баҳор Хизиева муаллимаи туркмантабор аст, ки дар мактаби тоҷикӣ дарс медиҳад. Ӯ Туркманистонро аз оинаи таблиғи телевизионҳои давлатӣ мебинад, ки бо вуҷуди мушкилот ва нақзи ҳуқуқи инсон ҳамеша гузоришҳои таърифӣ нашр мекунанд. Хештавор бисёр дорем Туркманистонда. Вақту 91-да кӯчида рафт. Да бисёр хештаворам онҷода зиндагӣ мекунанд. Барои Мержен духтани либоси миллии туркманӣ василаи дарёфти рӯзист. Ӯ аз туркмантаборони ноҳияи Дӯстӣ дар ҷануби Тоҷикистон аст, ки ҳунарҳои миллиашро ҳифз кардааст. Мержен зодаи Туркманистон аст, ки бо туркмантабор дар Тоҷикистон шавҳар кардааст. Коронавирус карантин дәврінде де біз үйде Дар давраи карантини коронавирус бо духтарҳоям дар хона нишаста либоси миллӣ духтем. Ман дар либос нақши миллӣ медузам. Үйде отырдық, үйде мана көйнек tayyorladık. Туркмантоборон мегӯянд, дар авҷи паҳншавии коронавирус низ дар саҳро кор карданд, то ҳосил ба даст оранд. Ҷамъияти туркманҳо дар ноҳияи Дӯстӣ, ки гуфта мешавад ҳудуди 300 соли пеш ин ҷо зиндагӣ интихоб кардаанд, забону фарҳанги худро ҳифз кардаанд. Ва мақомоти тоҷик мегӯянд, ки пандемияи фарогири коронавирус бар раванди номгузории сокинон таъсир гузошта, шумораи муроҷиаткунандаҳо барои дигар намудани исмашон ба таври чашмрас коҳиш ёфтааст. Тафсилоти ин хабарро метавонед дар вебсайти Радио Озодӣ пайдо кунед. Дӯстони азиз, фурсати барномаи мо инҷо ба поён мерасад. Чун ҳамеша ахбори аз ин бештар дар сомонаи Радиои Озодӣ зери нишони cw.ozodi.org гузошта мешавад. Наворҳои рӯз дар саҳифаи Озодӣ видео дар ютуб аст. Мо шуморо фардо бо хабарҳои аз ин бештар дар барномаҳо мунтазир хоҳем буд. То он дам худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо азиз бошад. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.